ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 12 май соли 2021 мебошад. 1000 рубл 152 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. дӯстони азиз, иди рамазон муборак. илоҳим худованд рӯзаи ҳар як таймову шуморо қабул кунанд ва чӣ орзуй дорем ҷомаи амал кушонанд. боз як бори дигар табрик бародаро. дар имрӯзанабормон 16 та хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар, Кулоба ва ғайра мешаванд. чӣ хонае ки дар комментария пештара набормон заказ кардем, ҳаваёра мондем ва боз ду хона бо нархи 115 000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе. барои ҳамин ҳатман набора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. хонаи фурӯшӣ дошта бошед, ба рақамҳои барои реклама муроҷиат кунед. хона кофтеста бошед, дар комментария нависед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. якум сар мекунем замини фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷайҳун, деҳаи Чордалин. дар наздикиш масҷидай, мактабай, магазинай ва духтурай 12 сотик замин мебошад. нархаш 45 000 сомонӣ агар ҳуҷҷатоша соҳиби замин тайёр кунад ва 40 000 сомонӣ агар ҳуҷҷатоша харидор тайёр кунад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай, ватсапам дора. ба хотиррасон мекунем ки дар навор боз як замини фурӯшӣ ҳастай аз шаҳри Бухтарай камтар пас ваям нишон метем. аз поёни корвон бародаро хоҳиш кардан хонаи арзон марҳамат. як хонага квартира дар дуюм ошӯна, бинои новостройка бо масоҳати 34 метри квадратӣ. хона қарор аст дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, ремонт дора, медарои зиндагӣ мекунӣ. нархаш 147 000 сомонӣ мебошад, лекин ин поёни корвон маъное дорад ки аз ҳамун даҳум дарвоза як 3-4 километри дига поён меравем, баъд ҳамин территория ҳамин хона мешавад. дар комментария гуфтанд ки аз ваҳдат бисёртар партоен. марҳамат, як танибу дутта хона аз ваҳдат пешкаштон мекунем. якумаш як хонага квартира дар панҷум ошӯна, бинои новостройка мебошад бо масоҳати 36 метри квадратӣ. хона бе ремонта, яъне коробка, назди беморхонаи Мачитон. сохтмон рафта истодааст. 4 моҳ баъд дом тайёр мешавад. нархаш 123 000 сомонӣ савдоам мешавад ва алишам мешавад. метонед вариантотона пешниҳод кунед. дуюм квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, пеши дарвозаи Ромида, ҳамин даромади Ваҳдатда. ду хонага квартира мебошад дар панҷум ошӯна, бинои новостройка бо масоҳати 55 метри квадратӣ. ремонти хона 100% тамом шудагия медрои зиндагӣ мекунӣ. нархаш 250 000 сомонӣ мебошад. аз номи канали Dom TJ гап занед, насиб савдои хуб мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экранай, ватсап доранд. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира дар бинои новостройка бо масоҳати 24 метри квадратӣ дар цоколни этаж. цоколни этаж яъне полуподвал. бо евроремонтай, канализатсияи централни дорад ва бе чизу чӯраш фурӯхта мешавад. дар гипрозем қарор дорад, пушти заправкаи Тоҷирон. нархаш 115 000 сомонӣ мебошад, бо савдоам мешавад. амбудии ҳамин хона дар квадратураш мебошад, ҳамагӣ 24 квадрат ва то ки ин хона дар полуподвале. лекин дӯстони азиз, фикр мекунем ки ин хона 1000 бор беҳтарае, чем ягон хонае ки ба кредит мехарӣ. замини фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар. 3 сотик замин мебошад дар Қушониён. нархаш 50 000 сомонӣ бо муомилаам дорад, фақат дар болои замин. замин холӣ мебошад.
боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, ишъалакай квартирае, се хонага хоҳиш кардан, марҳамат, се хонага квартира дар 5 ошӯна, бинои советӣ, ҳамагӣ бо масоҳати 58 метри квадратӣ. Дар кӯчаи Дӯстии халқҳо қарор аст бинои 54, ҳуҷраи 15. дар наздаш бозорчаи Нихӣ, Оҳанбозор, рӯ ба рӯи мактаби 5да ва боғчаи кӯдаконаи 7рангда ҷойгир аст. ба донишгоҳи Носири Хусрав 100 метр масофа дорад. нархаш 260 000 сомонӣ мебошад. бо савдоам мешавад ва дӯстони азиз, ин яке аз арзонтарин сехонагае ки мо ёфта тонистем дар шаҳри Бухтар. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага квартира дар 14 ошӯна, бинои навастройка бо масоҳати 43 метри квадратӣ. хона қарор аст дар цирк, ба фикрам кадоме ки дар Душанбе зиндагӣ кардагиай, ҳами бинора дидагиай, назди циркдай. хона бе ремонтай, коробка, нархаш 220 000 сомоние. бо савдоам мешавад ва ягона камбудии ҳамин хона дар ин мебошад ки бино оли тайёр нестай ва техпаспорт надорад, яъне шартномавиай. вақти хуҷандам расид. марҳамат, якумаш ҳавлияй, 2 этажа ҳавлӣ мебошад, 6 дар хона дорад, дар 10 сотик замин ҷойгир аст. қарор аст дар Сайхун, шаҳри Хуҷанд. нархаш 170 000 сомонӣ мебошад. бо савдоам мешавад, хона бе ремонтай. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира дар 12 ошӯна, бинои навастройка бо масоҳати 49 метри квадратӣ. хона бе ремонтай, коробка. қарор аст дар Панҷшанбебозор, кӯчаи Шарқ. дом бо лифт мебошад. нархаш 225 000 сомонӣ. бо савдоам дорад. яке аз арзонтарин хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ба фикрам ира арзонтар нестай, як хонага квартира дар 2 ошӯна, бинои навастройка бо масоҳати 36 метри квадратӣ. хона қарор аст дар 9 километр назди масҷиди Мавлоно, ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. бино чӣ ки гуфтем навастройка мебошад, айни ҳол сохтмонаш рафтестай дар 3 ошӯнаи сохтмонаш. худи бино аз 4 ошӯна иборат мешавад. дар 1 ошӯнаш магазин мешавад. обши 4 блоки ҳамхали хонаҳо. застройщикаш ҷдмм Мурис мебошад ва рақамҳои фирма дар рӯи экранай. нархи хона 117 900 сомонияй. бо савдоам мешавад, алишам мешавад. ва дӯстони азиз, рақамҳое ки шумо дар рӯи экран мебинед, метавонед муроҷиат кунед. дар дигар ошӯнаҳоям 2-3 хонагаам доранд. метавонед марҳамат харидорӣ кунед ва дар хитои бозорам хонаи фурӯшӣ дорад. то 100 000 сомона дар шаҳри Кӯлоб хоҳиш кардан, марҳамат, аз ҳама арзон ёфтагимон. 2 дар хона мебошад, 4 сотик замин, ҳавлияй дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Хатти Роҳ. нархаш 90 000 сомонӣ. бо савдоам мешавад. ремонт бигем қариб ки надорад. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, дар 102 микрорайон, пеши таваллудхонаи рақами 3. се хонага мебошад дар 3 ошӯна, домои 5 этажкада, битонӣ. таъмираш нав кардагиай, мактаб Садиқ дар пешаш, институти забонҳоям дар наздикишай ва ё сехонагара гирифтагӣ 4 хонага кардагиян. масоҳаташ тақрибан 60 метри квадратӣ мебошад. нархаш $47 000 сомонӣ ва рубл дар рӯи экранай. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экранай. ватсап доранд. марҳамат, аз номи канали Dom TJ гап занед, савдои хуб мешавад.
боз як хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, духонага квартира дар якум ошуна бинои советӣ бо масоҳати 65 метри квадратӣ. Хона ремонти нав дорад. Дар пеши хона площадка барои кӯдакҳо, дар наздикиш бозорча, хона кондитсионер дорад. Занг занед, бо арзон мешавад. Нархаш 365 000 сомонӣ мебошад, бо арзон ҳам мешавад. ва дӯстони азиз, Мардон ҷойи беҳад хубай, барои ҳамин мутаассифона нархи хонаҳо дар ин территория баланда. Ин яке аз арзонтарин духонага дар Мардон мебошад. Квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, духонага квартира дар 4 ошуна бинои новостройка бо масоҳати 54 метри квадратӣ, хона ремонти нав дорад. Нархаш 90 000 сомонӣ. Квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ва яке аз арзонтарин сехонага дар Правсоюз. Сехонага квартира мебошад дар 9 ошуна бинои советӣ бо масоҳати 63 метри квадратӣ. Хона қарор аст, чихе ки гуфтем, дар Правсоюз, Сино 42 рӯ парои прокуратура. Дом худаш 16 ошунага мебошад. Нархаш 333 000 сомонияй, соҳибаш срочно фурӯхтестай. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. Раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо карден. То боздид, барори кор шумода.